таҳаввулоти таърихии 30 соли охир дар ҳаёти иқтисодӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон хоса ноҳияи шаҳри Туз дигаргуниҳои куллӣ ба вуҷуд овард. ин марҳила бо хусусиятҳои хос ва омилҳои ташаккули таърихиаш давраи созандагию бунёдкорӣ арзёбӣ мешавад. дар маҷмӯъ дар замони соҳиб истиқлолии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ дар тамоми вилоят ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъати тоза касб намуд. хоса дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ҷумла дар ноҳияи шаҳри Туз дастовардҳо дар тамоми самтҳо назаррас аст. ноҳияи шаҳри Туз ки аз нигоҳи тақсимоти табиии ҷуғрофӣ дар қисмати ҷанубии мамлакат ҷойгир мебошад, аз ҷумлаи ноҳияҳои калони аграрӣ ба ҳисоб меравад. ин ноҳияи номдори мамлакат соли 1930 ташкил шуда наздики 150 000 нафар аҳолӣ дорад. таърихи замони соҳиб истиқлолӣ дар ноҳияи шаҳри Туз пур аз рӯйдодҳои фараҳбахш ва дастоварду пешравиҳои беназир мебошад, ки бо талошу заҳматҳо ва дастгирию таваҷҷӯҳи рӯзафзуни пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадаанд. дар замони соҳиб истиқлолӣ корҳои ободонию созандагӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон бо суръат рушд намуда барои пешрафту тараққиёти иқтисодию иҷтимоӣ аз ҷумла боло рафтани сатҳи зиндагии аҳолӣ заминаи воқеиро фароҳам сохт. дар давоми 30 сол бо амалӣ намудани нақшаҳои мукаммали рушд, нишондиҳандаҳо дар тамоми бахшҳо бо суръат инкишоф ёфтанд ва дар ин замина пешрафту тараққиёти хоҷагии халқи мамлакат мушоҳида гардид. дар муддати начандон тӯлонӣ бо татбиқи барномаҳои мушаххаси давлатӣ ва вусъати корҳои сохтмонӣ симои зоҳирии ноҳия низ куллан дигаргун гаштааст. дар давраи рӯ ба рушд дар ноҳияи шаҳри Туз аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ бо ҷалби сармояи дохилӣ, алалхусус ҳавасманд гардондани соҳибкорон ва аҳолӣ, корҳои бунёдкориву созандагӣ авҷ гирифта. сохтмону ба истифода додани як зумра иншооти таъиноти маишию маъмурӣ бо тарҳи муосир татбиқ гардидааст. айни ҳол корҳои бунёдкориву созандагӣ дар ноҳияи шаҳри Туз авҷи тоза дорад. биноҳои истиқоматӣ, марказҳои бузурги савдову тиҷорат, нуқтаҳои гуногуни хизматрасонӣ ва коргоҳҳои истеҳсолӣ дар асоси нақшаи умумии шаҳрсозӣ дар раванди созандагиву бунёдкории замони соҳиб истиқлолӣ ба вуҷуд омада бевосита барои рушди иқтисодии маҳал мусоидат намуд ва бо таъсису фароҳам сохтани ҷойҳои нави корӣ вазъи мӯътадили шуғулнокиро муҳайё кард. дар ин замина боло рафтани сатҳи зиндагии мардум ва некуаҳволиро сокинон ба ваҳдати комилу сартосарӣ дар кишвар нисбат медиҳанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз дастовардҳои беҳтарин барои халқи тоҷик ин истиқлолият буд. истиқлолият худ ганҷинаи бебаҳо аст барои миллати мо, зеро мо аз истиқлолият рӯҳу илҳом гирифтем. имрӯз мардуми Тоҷикистон дар зери сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат дастаҷамона баҳри ободиву созандагии диёри хеш камари ҳиммат бастаанд. зеро имрӯз мардум бо як рӯҳияи болида зиндагӣ менамоянд ва кору фаъолият менамоянд. инқадар комёбиҳову дастовардҳои миллати тоҷик зери сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиёд аст. ноҳияи шаҳри Тузро агар қиёс кунем дар зарфи 3-4 соли охир инқадар ободиву инқадар бунёдкориҳо дар зери сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат мардумро ба зиндагии хуби оянда ҳидоят мекунад, рӯҳияи онҳоро боло мегардонад. дар зарфи 3-4 соли охир дар ноҳияи шаҳри Туз инқадар иншоотҳои маишиву маданӣ, хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуданд, инқадар корхонаҳои саноатӣ сохта ба истифода дода шуданд, ки ҳамаи он баҳри пешравию хушбахтии мардуми Тоҷикистон аст. аз он ҷумла сокинони ноҳияи шаҳри Туз роҳҳо обод шудагӣ аст. инқадар мағозаҳо, инқадар меҳмонхонаҳо, инқадар боғҳои истироҳатӣ ҳамааш барои беҳбуд ва фароғати мардуми шаҳри Туз ҳастанд. имрӯз агар 24 соат як шабонарӯз бошад, агар хоҳ шаб хоҳ рӯз новбаста аз вақт дар кадом вақте ки мардум мехоҳанд имрӯз дар кӯчаҳо гаштугузор мекунанд. ин ҳама ба шарофати сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат аст, ки имрӯз тавонистанд сулҳу ваҳдатро дар Тоҷикистони азизамон, аз он ҷумла дар як ноҳияи дурдасте ки сарҳадӣ аст, дар ноҳияи шаҳри Туз ҷорӣ кунанд.
ساخته با استفاده دادن عمارت تعیینات گوناگون در اساس نقشه مکمل با افتخار جشن 30 سالگی استقلال دولتی از روی طرح معاصر و رعایت عنصر و اسلوب ملی معماری عملی می‌شوند. در زمینه آمادگی‌ها به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه شهر توس طبق نقشه پیش بینی شده بنیاد 347 انشاءات مقرر گردیده. در اساس تشبث صاحبکاران و اهالی این ناحیه باز 18 انشاءات دیگر در مجموع 365 لایحه نو و نقشه‌های تجدید طرح‌ریزی گردیده است که از این شماره اکثر انشاءات تعیینات گوناگون به استفاده داده شدند. با مناسبت جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه شهر توس 365 انشاءات‌های گوناگون ساخته به استفاده داده می شود. این چنین در ناحیه شهر توس در زمینه همون انشاءات‌ها جایهای نو کاری تأسیس یافته، خدمت‌رسانی بهتر شده ایستاده است. مرحله به مرحله رشد کردن خواجگی خلق ناحیه شهر توس به واسطه با توجه خاصه رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان با وجود آمده. کارهای بنیادکاری و سازندگی در این ناحیه روز تا روز اوج تازه دارد. بنیاد انشاءات تعیینات گوناگون که در اساس نقشه شهرسازی با در نظر داشت پیشبرد این یا آن بخش پیش گرفته شده است، از روی طرح معاصر عملی شده ناحیه را زیبا می‌گرداند. وابسته به عملی نمودن امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، وابسته به آمادگی‌ها به جشن 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان یک قطار انشاءات‌های تعییناتشان گوناگون ساخته و مورد استفاده قرار داده شد. از آن جمله ساختمان 18 عدد میدانچه‌های ورزشی، مهمانخانه‌ها، طربخانه‌ها، مرکزهای دلخوشی، باغ‌های فرهنگی فراغتی، انشاءات‌های تعییناتشان گوناگون مورد استفاده قرار داده شدند. بنیاد انشاءات‌ها در اساس طلبات‌های معیار قاعده‌های شهرسازی جمهوری تاجیکستان بر راه مانده، همه لایحه‌ها با طلبات‌های معاصر جهانی مطابق کرده شده است. وابسته به عملی نمودن نقشه گنرالی شهرک شهر توس، کوچه‌های پروتکلی که جایگیر کننده شده است، از دو طرف راهروها بیناهای بلندوشانه با جایگیر کردن مرکزهای خدمت‌رسانی در بیناهای یکم وشانه و استفاده بودن تاکخانه‌ها و ایستگاه‌های نقلیاتی، تمام کوچه‌های راهروهای شهرک شهر توس و جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه سفولک‌پوش و گل‌های آرایشی موسمی شناننده شده. با سطح بلند پیشواز گرفتن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تمام چاره‌های خود را راه اندازی نموده ایستاده. طی چند سال اخیر روند کارهای سازندگی در تمام جماعت و شهرک ناحیه شهر توس اوج اعلی کسب کرده است. این است که ساکنان ناحیه با شکرگزاری از دوران صاحب استقلالی و دستاوردهای وحدت سرتاسری با تکیه به هدایت‌های سرور دولت سازندگی را باز هم وسعت می‌بخشند. با مقصد تأمین رشد استوار اقتصادیات، مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی و اهل زحمت ناحیه در همه ساحه‌ها با نتیجه‌ها نائل گردیده، بهر تأمین اجرای صفتناک نقشه‌های تصدیق شده از جمله نقشه قسم درآمد بودجه، کشت زراعت‌های کشاورزی، استحصال محصولات صنعتی، تأسیس و تأمین جایهای کاری، ترقی دادن ساحه‌های اجتماعیات و معنویات تدبیرها اندیشیده می‌شوند. محض همین است که سال تا سال سطح و صفت زندگی مردم بلند شده. ساکنان ناحیه شهر توس در فضای کامل صلح و آسایش زحمت خود را به پیشبرد تمام بخش‌ها روانه می‌سازند. باید گفت که نشانده‌های اقتصادی و اجتماعی ناحیه تا امروز مثبت ارزیابی شده. عین حال کارها در سمت آمادگی به جشن فرخنده تجلیل سزاوار 30 سالگی استقلال دولتی وسعت داده شده است. در حال حاضر در حدود ناحیه شهر توس برابر عملی نمودن کارهای آبادانی، تشویقاتی، برگزاری آزمون و چاره‌بینی‌ها و برنامه‌های فرهنگی، ساختمان بنا و انشاءات تعیینات گوناگون علاوگی جریان دارد. در ساحه سودا و خدمت‌رسانی از حساب مرکزهای بزرگ تجارت و سودا در ناحیه شهر توس 24 کارخانه خرد و بزرگ صنعتی به قید گرفته شدند که از این با در نظر داشت طلبات‌های موسمی اکثرشان فعالیت دارند. مثلا در زمینه فعالیت کارخانه خرد استحصال مکرون طلبات اهالی به این نوع محصولات تامین گردیده در یک شبانه روز از 1.5 تا 2 تن مکرون استحصال می‌گردد. خط استحصالی این کارگاه از روی تکنولوژی معاصر با استفاده از تجهیزات نوترین فعالیت می‌کند. در این زمینه 3 نفر به کار جلب گردیده. آینده در زمینه بیشتر شدن طلبات استحصالی و زیاد کردن اقتدار کاری شماره کارمندان باز هم افزایش داده خواهد شد. در برابر این بازار و مؤسسه‌های سرشمار خدمت‌رسانی، نقطه‌های استراحت و فراغت برای ساکنان و مرکز سودا و دیگر انشاءات معیشی عمل می‌کنند.
боиси хушнудии сарфарозист ки дар саросари кишвар корҳои ободонию бунёдкорӣ бо суръати баланд пешрафта истоданд ва дар ин қатор мардуми меҳнатқарини ноҳияи бостонии шаҳртӯзам дар тамоми ҷабҳаҳо бо меҳнати диловаронаи худ аз худ нақши нехи боқӣ гузошта истодаанд. Ин навигариҳое ки дар ноҳия бениҳоят зиёданд боиси рӯҳбаландии бениҳоят хуби мардум гардид ва мардум бо завқи дучанд меҳнат карда медонад ки меҳнати ӯ натиҷаи хуб медиҳад ва онҳо зиндагии онҳо беҳтар мешавад, шароити зиндагии мардум беҳтар мешавад, хубтар мешавад. айни ҳол бо мақсади назаррабо ва мутобиқ сохтани симои зоҳирии ноҳия ба талаботҳои муосири шаҳрсозӣ низоми таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ ва чароғонкунӣ пеш гирифта шуда. Дар навбати аввал шурӯъ аз даромадгоҳи ноҳия сутун ва таҷҳизоти каммазрафи чароғонкунии худкор насб шудааст. ҳамин тариқ дар ҳудуди шаҳрак ва маркази маъмурии ноҳия пояҳо бо таҷҳизоту лампаҳои худкори равшанидиҳӣ ва ороишӣ васлу насб гардиданд. ин раванд дар дигар қисматҳо низ идома дошта. аз рӯи марҳила бо навсозӣ ва таъмири роҳҳои пайвасткунандаи маркази маъмурӣ бо дигар ҷамоату шаҳрак татбиқ мешавад. чӣ хеле ки дар дигар шаҳру ноҳияҳо пешравиҳо ба назар мерасад, алалхусус дар ноҳияи шаҳри Тус низ пешравиҳо ва ободонии шаҳри Тус ободу зебо гарда истодааст. бо таваҷҷӯҳи хоси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мебошад. бояд ҳар як шаҳрванд, бояд ҳар як сокини ноҳия бояд аз хонаи худ бояд ободонӣ тоза озода нигоҳ доштани худро бояд оғоз намояд. мо низ дар ноҳияи шаҳри Тус чунин корҳоро ба сомон расонидем ва аз тарафи якчанд соҳибкорони маҳаллӣ тарабхонаҳо, меҳмонхонаҳои замонавӣ ки ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ ҳастанд ва ин алалхусус ба меҳмонҳое ки аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва алалхусус ба ноҳияи шаҳри Туз ворид мегарданд. ин боиси ифтихори ҳар як сокини ноҳияи шаҳри Туз мебошад. бо шарофати чунин ободиҳо, бо чунин гулу гулзорҳое ки дар ноҳияи шаҳри Туз шуда истодааст, нигоҳи мо ҷавонон дар оянда нек аст. дар асоси нақшаи мукаммали шаҳрсозӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба маблағи наздик ба 10 миллион сомонӣ инфраструктури зарурӣ, иншооти хизматрасон бунёд шуда, сохтмони хонаҳои муосири истиқоматӣ, маркази саломатӣ, бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, таҷдиди бинои шуъбаи ҷавонон ва дигар иншоот бо таъиноти гуногун амалӣ шудаанд. дар асоси нақшаи шаҳрсозӣ аз ҷумла омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шаҳри Туз инфраструктури зарурӣ аз ҷумла татбиқи лоиҳаҳои сохтмонӣ, иншооти хизматрасон, сохтмон ва рангубори хонаҳои баландошонаи истиқоматӣ, бунёди марказҳои саломатӣ ва дигар иншоот бо таъиноти гуногун низ ҷараён дорад. бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ давлати худро дар пояи якдиливу бародарӣ ва сулҳхоҳӣ бунёд намуд. имрӯз самараи истиқлолият соҳиби истиқлолӣ ба мо ҷавонон имкон дод ки дар як шароити хубу арзанда зиндагӣ намоем. имрӯз чӣ хеле ки ба чашм мерасад дар ноҳияи бостонии шаҳри Туз бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ чӣ қадар иншоотҳои гуногун таъинот мавриди истифодабарии умум қарор дода шуданд ки ин аз як тараф ба ҳаёти ҷомеа таъсири худро расонида метавонад. мо ҷавонон имрӯз шукр аз ана ҳамин давлати соҳибистиқлол мекунем, шукр аз ҳамин пешвои муаззами миллат мекунем ки заҳматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат буданд ки мо ба субҳи истиқлол расидем. аз минбарҳои бонуфузи ҷаҳон имрӯз сухан мекунем, миллати худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ менамоем. ҳамаи ин дастовардҳои беназири давлати соҳибистиқлол ва ободи мо мебошад. ҳамин тариқ бо мақсади фароҳам сохтани сатҳу сифати баланди кору фаъолият дар ҳудуди шаҳрак берун аз нақшаи иншоотҳои бунёдшавандаи ҷашнӣ маркази савдо бо инфраструктури зарурии хизматрасонӣ бунёд мегардад ки оянда метавонад бо таъсиси ҷойҳои навикорӣ 20 нафарро ба шуғли доимӣ фаро гирад.
дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ ҳоло бештар аз 10 нафар ба кор ҷалб шудаанд. ҳамин гуна дар ҳудуди ҷамоати деҳоти обшорон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони иншооти маҷмуавӣ чорбед бо маркази савдо, тарабхона, меҳмонхона, нуқтаҳои хизматрасонии нақлиётӣ, толор, ҳавз ва майдончаҳои варзишӣ ҷараён дорад, ки оянда бо таъсиси ҷойҳои навикорӣ сатҳу сифати хизматрасониро ба аҳолӣ боз ҳам беҳтар мегардонад. дар заминаи иншооти маҷмуавӣ ҳоло 20 нафар мавсимӣ бо кор таъмин гардида, оянда барои 40 нафар ҷойҳои доимии корӣ муҳайё мегардад. дар заминаи ислоҳоти соҳаи маориф низ дар ноҳияи шаҳри Туз дастовардҳо назаррас буда, биноҳои иловагӣ бо синфхонаҳои барҳаво ва муассисаҳои амалкунанда навсозӣ мегарданд. дар ноҳияи шаҳри Туз имрӯз баҳри баланд бардоштани сифати таълим ва фаро гирифтани кӯдакони наврасон ба соҳаи таълим дар 54 муассисаҳои таълимӣ кор фаъолият оғоз карда шуда, дар ин ҷо дар қиёс бо солҳои 91 шумораи муассисаҳои таълимӣ ба 39 адад мерасид. аллакай хушбахтона дар соли 2021 мо ба 54 муассисаи таълимӣ ноил гаштем, ки ин баҳри баланд бардоштани сифати таълим ба мо кӯмаки калонро мерасонад. хушбахтона дар давраи 30 соли истиқлолият ноҳияи шаҳри Туз ба як қатор корҳо ва ба як қатор пешравиҳо дастовардҳо ноил гаштанд, ки аз ҷумла барои баланд бардоштани сифати таълим мо аллакай дар тамоми муассисаҳои таълимӣ, дар назди муассисаҳои таълимӣ синфхонаҳои иловагӣ ва бо компютерҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардондани синфхонаҳои он мо ба ин корҳо мушарраф гаштем. бо 6 муассисаҳои иловагӣ ки дар миқёси ноҳияи шаҳри Туз ва як бинои маъмурии худи шӯъбаи маориф мо аллакай ноил гаштем ва соҳиби муассисаҳои таълимии иловагӣ гаштем. ва илова бар ин бо дастгирии худи кӯмаки падару модарон ва ассотсиатсияи падару модарон зиёда аз 23 адад синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ сохта шуд. ва хушбахтона мо гуфта метавонем, ки дар ноҳияи шаҳри Туз дар 10 солҳои сеюм як қатор корҳо, як қатор навигариҳо ба даст оварда шуд, ки ин дар ҷамоати деҳоти Пахтаобод, яъне ҷамоати дурдасти ноҳияи шаҳри Туз аллакай 2 муассисаи таълимӣ замонавӣ бо иқтидори 240 нафарӣ дар як баст ҷой кардан аллакай муассисаҳои таълимӣ иборат аз 8 синфхона сохта шуд. дар ҷамоати деҳоти Худоназар Хорматов низ 2 муассисаи таълимӣ, яке муассисаи таълимии рақами 34 деҳаи Бахтиёр Қарабоев ва як муассисаи таълимии навтаъсис дар деҳаи Қумшох 2 мегӯем. дар он ҷо аллакай мо ба истифода барои додан омодагӣ дида истодем. ва илова бар ин дар ҷамоати Ҷӯра Назаров низ як муассисаи таълимии иловагӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 54 деҳаи Айвоҷ аллакай сохта ба истифода дода мешавад. дар раванди бунёди биноҳои замонавии муассисаҳои таълимӣ айни ҳол марҳилаи асосии сохтмони биноҳои муассисаҳои нави таҳсилоти миёнаи умумӣ бо тамоми инфраструктураи хизматрасон аз ҷумла шабакаи гармидиҳӣ пурра татбиқ гардида, барои хонандаҳо 3 муассисаи нави таълимӣ, синфхонаи иловагӣ дар заминаи муассисаҳои амалкунанда замонавӣ сохта шудааст. бо ҳамин услуб бунёди биноҳо ва мактабҳо дар дигар ҷамоату деҳоти дурдасти ноҳияи шаҳри Туз барои пурра фаро гирифтани хонандагон, ки масофаҳои дурро тай менамуданд, пешбинӣ ва татбиқ карда шудааст. ҳамин гуна дар дигар муассисаҳои таълимӣ бо таъмину навсозии бино, синфхонаҳо ва толорҳои барҳавои варзишӣ шароити муосир барои илмомӯзии хонандагон муҳайё карда мешавад. бояд гуфт, ки дар ноҳияи шаҳри Туз вилояти Хатлон муассисаҳои томактабӣ фаъолияти назаррас дошта, барои фарогирии кӯдакону наврасон ба машғулиятҳои томактабӣ ва рушди лаёқати онҳо нишондиҳандаҳои хосро доро мебошад. бо ин мақсад бо дар назардошти муҳайёсозии шароити бештару мусоиди таълиму тарбия, имконоти муассисаҳои томактабӣ бо муҷаҳҳазсозӣ ва дастрас намудани катҳои муосири хобу мизҳои нишаст барои кӯдакон беҳтар гардидааст. дар 2 соли охир аллакай мо ба 1881 нафар таълимгирандаи муассисаҳои томактабӣ, яъне маркази инкишофи кӯдак мегӯем, мо аллакай хонандагонро фаро гирифтем. ва илова бар ин боз 992 нафар тарбиятгирандагон дар 8 муассисаҳои томактабӣ фаро гирифта шуданд, ки ин дар миқёси вилоят мо аллакай бо фоиз гап занем, қариб ба 18% расидем барои фарогирии кӯдакон. имрӯзҳо аллакай гуфта метавонем, ки дар назди 50 муассисаҳои таълимии миқёси ноҳияи шаҳри Туз дар 77 гурӯҳ бо иқтидори 1881 нафар
тарбиятгиранда мо кори худро оғоз кардем. ҳамин гуна дар заминаи роҳандозӣ ва ташкили сифатнок ва босуръати корҳои обудониву созандагӣ аз ҷониби намояндагон ва шахсони масъули татбиқи нақшачорабиниҳо ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шаҳри Туз натиҷаҳо назар расанд. дар ноҳияи шаҳри Туз чун соҳаи маориф дар бахши тандурустӣ низ дастовардҳо зиёданд. дар заминаи ислоҳоти соҳаи тандурустӣ дар ноҳияи шаҳри Туз як беморхонаи марказӣ бо 450 кати хизматрасонӣ, 3 беморхонаи минтақавӣ, як маркази саломатии ноҳия барои қабули 600 нафар дар як баст, 10 маркази саломатии деҳотӣ, беморхонаи касалиҳои сил бо 40 ҷой, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ, 34 бунгоҳи тиббӣ, марказҳои мубориза бар зидди бемориҳои тропикӣ, танзими оила ва дигар нуқтаҳои тибби оилавӣ ба аҳолӣ хизмат мерасонанд. айни ҳол дар ҳудуди ноҳияи шаҳри Туз дар баробари муассисаҳои табобатӣ клиникаҳои хусусӣ низ бунёд гардида бо техника ва лавозимоти пешқадами табобатию ташхиси тиббӣ муҷаҳҳаз гардонда мешаванд. масалан барои хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар ҳудуди деҳаҳо бунгоҳҳои муосири тиббӣ сохта шудаанд ки бо таҷҳизоти замони муосир таъмин мебошанд. саломати ҷомеаи саломати миллат аст. дар ин хусус дар каси ноҳияи шаҳри Туз аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. каси ноҳияи шаҳри Туз иборат аст аз як маркази саломатӣ, 10 маркази саломатии деҳотӣ ва 34 бунгоҳи саломатӣ. хусусан хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар ноҳияи шаҳри Туз солҳои охир хуб шуда истодааст, чунки дар каси ноҳияи шаҳри Туз як дастгоҳи рентгени рақамӣ ҷудо карда шудааст ки ин хизматрасонии аҳолиро хеле ҳам хуб гардонданд. ба ғайр аз ин дастгоҳи ултрасадоии ҳозиразамон, ба ғайр аз ин дастгоҳи савти барқии дил ва дигар чизҳо ҷудо карда шудааст ки ин хизматрасонӣ ба аҳолӣ хеле ҳам беҳтар шудааст. дар бунгоҳҳои тиббӣ ки дар як муддати кӯтоҳ бунёд гардидааст, имконоти муосири хизматрасонӣ фароҳам буда нуқтаҳои фарогирии модару кӯдак, таваллудхона ва ҳуҷраҳо бо таҷҳизоти пешқадами ташхисиву муолиҷавӣ таъмин карда шудаанд. бо мақсади ба стандартҳои муосир мутобиқ намудани сифати бунёдкоронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иҷро шуда, дар раванди он садҳо ҷойҳои нави корӣ ташкил гардидаанд. масалан бо дар назардошти ташкили ҷойҳои корӣ барои хатмкунандагони ояндаи коллеҷҳо ва муассисаҳои олии касбии тиббӣ дар ноҳияи шаҳри Туз сохтмони клиникаи хусусӣ ҷараён дорад. дар заминаи сохтмони иншооти мазкур 40 нафар мавсимӣ ба кор ҷалб гардидаанд. клиникаи хусусӣ барои дар оянда фароҳам сохтани шароити муосири хизматрасонӣ аз 15 ҳуҷраи кории табибон, 10 ҳуҷраи муолиҷавӣ, ҳуҷраҳои махсуси ташхис, амалиёти тиббӣ иборат мебошанд. клиникаи нав аз 2 ошона ва 2 бино иборат хоҳад шуд ки дар он ҳамзамон фаъолияти таваллудхона ба роҳ монда мешавад. ҳамин тариқ бо бунёд ва ба истифода додани ин нуқта наздики 50 ҷойи нави корӣ ташкил мегардад. истиқлолият ин шарафу номуси ватандорӣ, ифтихор аз миллату давлати тоҷик аст. мо хело аз он шодем ки имрӯз дар 30 соли истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Тузи бостонӣ мо якчанд иншоотҳои нав сохта ба истифода дода шуданд. аз он ҷумла боғи фарҳангиву фароғатӣ бо номи Туз ки қомати зебои худро афрӯхтааст. дар ин ҷо мо хело шодем ки имрӯз ҷавонону кӯдакону модарону хоҳарони мо дар ин ҷо омада истироҳату бо ҳам суҳбатҳо мегузаронанд ва хело аз он шодем ки имрӯз дар ноҳияи шаҳри Тузи мо якчанд меҳмонхонаву тарабхонаҳои зебо, аз он ҷумла дар ноҳияи мо якчанд майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шудааст ки имрӯз ҷавонони мо омада дар ҳамин майдончаи варзишӣ машқу тамрин карда вақтҳои холигии худро дар ин ҷо мегузаронанд. раванди шуғулноксозии аҳолӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон бо таъсиси коргоҳҳои гуногуни истеҳсолӣ аз ҷумла сехҳои дӯзандагӣ ҷараён дошта, занону духтарони бешуғл ба кор ҷалб мегарданд. коргоҳҳои дӯзандагии ноҳия дар асоси шартномаҳои дуҷониба бо корхонаҳои амалкунанда бахусус муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия либоси мактабӣ омода мекунанд. дар заминаи дастгирии соҳибкории хурду миёна ва шарикии давлат бо бахши хусусӣ раванди ташкили коргоҳҳои хурду бузурги истеҳсолӣ дар ноҳияи шаҳри Туз хуб ба роҳ монда шудааст. бо мақсади истеҳсоли маҳсулот бо такя ба иқтидори маҳаллӣ ва зина инкишофи он дар ҳудуди ноҳия аз шумораи умумӣ 17 коргоҳ корхона фаъолият мекунад. соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияи шаҳри Туз яке аз бахшҳои асосӣ ба шумор рафта.
аз манбаъҳои даромади умумии аҳли заҳмат маҳсуб меёбад. дар заминаи таҷрибаи номдори заминистифодабарӣ сол аз сол дар ин ноҳия истеҳсоли меваю сабзавот афзун гардонда шуда чорводорӣ низ ривоҷ меёбанд. масалан бо дар назардошти манфиатнокии маҳсулоти чорвои майда аз ҷумла ширибуз дар хоҷагиҳои чорводории ноҳияи шаҳри Туз зиёд кардани саршумури зотҳои ширдеҳ пеш гирифта шудааст. оянда бо мақсади саршумури зоти бузҳои ширдеҳро барои зиёд намуданд, баъди оне ки саршумур зиёд мегардад мо тасмим дорем ки истеҳсоли ширибузро ба аҳолӣ расонем. дар воқеъ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ки рушди он барои иқтисоди миллии Тоҷикистон ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат натиҷа бахш аст чорводорист. ин аст ки таваҷҷӯҳи хоҷагидорон ба ин бахш бештар буда чорводорон кӯшиш мекунанд то саршумури чорвои хушкзодро ба маротиб зиёд намоянд. дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон аз шумораи умумии хоҷагиҳои моликияташон гуногун 1502 хоҷагӣ ба пахтакорӣ, 180 хоҷагӣ ба чорводорӣ, зиёда аз 518 хоҷагӣ ба сабзавоткорӣ ва боғдорӣ машғул мебошанд. дар ин замина барои захираи хӯроки чорво низ аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир гардида барои қонеъсозии талаботи хоҷагиҳои чорводор ҳаҷми зарурии хӯроки дурушти чорво дар асоси мавсим захира карда мешавад. бо назардошти он ки рушди соҳа дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат нақши муҳим дорад, хоҷагидорон аз тамоми имкониятҳо ба таври самаранок истифода менамоянд. хоҷагидорони ноҳия илова ба чорводорӣ ҳамчунин ба кишту парвариши зиёратҳо машғул мебошанд. хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия бо истифода аз майдонҳои кишту боғҳои васеъ дар мавсими асосии ҷамъоварии маҳсулот 150,1% ё худ ба маблағи беш аз 453 миллиону 500 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд. дар самти истифодаи замин ва рушди соҳаи кишоварзӣ таъсиси хоҷагиҳои инфиродӣ ва деҳқонӣ ба он боис шуд ки замин самаранок истифода гардида деҳқонон баробари таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти босифати кишоварзӣ ҳамчунин сатҳи зиндагии худро боло бардоранд. дар яке аз чунин хоҷагиҳои инфиродӣ ки дар ҷамоати деҳоти Худойназар Холматови ноҳияи шаҳри Туз ташкил шудааст, истифодаи самараноки замин ба мушоҳида мерасад. хоҷагии деҳқонии Бувиҷон дар масоҳати 12 гектар ташкил гардида асосан ба сабзавоткорӣ нигаронида шудааст. дар ин замина айни ҳол дар майдони қаламфури Булғорӣ ҳосил фаровон мебошад. тибқи иттилоъ бо истифода аз иқлими мусоид дар ноҳия хоҷагидорон аз ин нави сабзавот аз 1 гектар то 250 центнер ҳосил ҷамъоварӣ менамоянд. тибқи нақшаи дурнамое ки дар ноҳия тасдиқ шуда буд, соли ҷорӣ дар киштии асосӣ бисёртар маҳсулотҳои кишоварзӣ аз рӯи дурнамо кишт гузарондем ва дар вақти гузарондани кишт ки аз моҳи октябри соли гузашта мо киштро сар карда будем, бештар ба кишти ғалладонагиҳо, кишти сабзавотҳо, зироатҳои техникӣ ва кишти полезиҳо аҳамияти диққати ҷиддӣ дода шуда буд. аз ин мо гуфтам ки соли ҷорӣ дар майдони 896 гектар ғалладонагиҳо кишт намуда ва дар майдони 5400 гектар кишти пахта зироатҳои техникиро ба анҷом додем. дар майдони беш аз 1016 гектар сабзавотҳо кишт намудем ва дар майдони беш аз 550 гектар кишти полезиҳо гузаронда шуд. баъди кишти асосӣ боз кишоварзони ноҳия дар майдони холишида аз кишти асосӣ кишти дубораи зироатҳоро гузаронем ва ба мақсади рӯёндани дусаи ҳосил аз як замин соли ҷорӣ дар ноҳия дар майдони беш аз 1700 гектар нақшаи дурнамо дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамъоварии нақшаи дурнамо тасдиқ гардида буд ва дар умум бошад дар бахши аҳолӣ 7600 дар соҳати 7600 гектар майдони кишти зироатҳоро гузарондем. дар баробари ҷамъоварии маҳсулотҳо инчунин ба содироти маҳсулотҳои кишоварзӣ ҳам низ диққати ҷиддӣ дода шуд соли ҷорӣ дар ноҳия. дар баробари ин дар соли ҷорӣ дар ноҳия дар майдони 6350 тонна нақшаи содироти маҳсулотҳо буд ки мо онро тавонистем то 10 июн аз рӯи нақшаи содироти маҳсулотҳо бароем. дар содироти маҳсулотҳо соли ҷорӣ бештар сабзавот, пиёз содирот шуда аз мо ва як миқдор мевагиҳо ҳам мо содирот карда тавонистем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи кишоварзӣ ки асоси иқтисоди миллӣ ба ҳисоб меравад, диққати махсус зоҳир намуда, пайваста оид ба дуруст ба роҳ мондани истифодаи замин аз ҷониби аҳолӣ ва хоҷагидорон дастуру ҳидоятҳои муфид менамоянд.
истифодаи босамари замин махсусан қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ дар баробари иҷро шудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин ба боло бурдани иқтидори содиротии мамлакат замина мегузорад. дар замини назди ҳавлигиам зиёда 60 ё 70 намуди гулро мепарварам. Фоиданокиш анами як хонае ки ҳоло дар инҷо мебинед, ман ба фоидаи гулҳое ки худам бо дасти худам рӯёндам аминро сохтам. Шахсе ки гулпарвар аст, ӯ зебопараст аст. зебогиро дӯст медорад ва дӯстони зиёд дорад. Гуфтам ки модар табиат бинед ки чӣ қадар нақшҳои зеборо меофарад. мо бояд модар табиатро муҳофизат кунем, аз ӯ орӯшгариро омӯзем ва ҳама вақт эҳтиёт кунем, эҳтиром кунем табиатро. ҳама вақт кӯшиш кунем ки табиати ҷумҳурии Тоҷикистони мо гулгушкуфон бошаду гуногун ранг бошад. кишоварзони ноҳияи шаҳри Туз дар самти истифодаи оқилонаи замин ва аз он гирифтани 2-3 ва зиёда ҳосил таҷрибаи хуб доранд. дар ин самт аҳли заҳмат аз заминҳои хоҷагиҳо пурсамар истифода намуда бо ҷорӣ намудани услуби самараноки корӣ маҳсулоти тару тоза истеҳсол ва даромад ба даст меоранд. масалан дар хоҷагии деҳқонии Бойназарбобо ки соли 2006 таъсис ёфтааст тамағзи заминӣ парвариш мешавад. дар ноҳияи шаҳри Туз аз замин самаранок истифода мебарем. аз соли 2006 хоҷагии деҳқонӣ ташкил кардам. пахта, гандум мекорем, пиёз мекорем, беда ҳаст ва дуюм ҳосилда чормағзи заминӣ мекорем. агар замина нағз истифода барад, нағз даромад гирифтан мумкин аст. барои фаровонии ҳосил замина нағз истифода бурдан дар кор, ова вақташта додан дар кор, доруша самаранок нағз додан дар кор. фаъолияти пурсамари хоҷагиҳои деҳқонӣ ва рушди соҳаи кишоварзӣ аз низоми хуби обёрии замин вобаста мебошад. ин аст ки дар ноҳияи шаҳри Туз ин самт ба таври зарурӣ фаъолият намуда пойгоҳҳои обкашӣ ва кишгардон намудани заминҳо дар мадди таваҷҷуҳ қарор дорад. дар марҳилаи навини рушд ки ба даврони соҳибистиқлолии кишвар рост меояд, маҳз бо такя ба анъанаҳои нек сокинони ноҳияи шаҳри Туз ба корҳои ободонӣ бо азми қавӣ муносибат карда, бо меҳмоннавозиву заҳматдӯстӣ ва ватанпарвариву фарҳангдӯстӣ дар таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ва рушди минбаъдаи мамлакат саҳми назаррас мегузоранд. аз ин рӯ дар як муддати кӯтоҳ корҳои ободонию созандагӣ дар ноҳия назаррас татбиқ гардиданд. масалан дар ноҳияи шаҳри Туз бо амалӣ намудани нақшаҳои рушд нишондиҳандаҳо дар тамоми бахшҳо бо суръат инкишоф ёфта барои пешрафту тараққиёти ноҳия аз ҷумла боло рафтани сатҳи зиндагии аҳолӣ заминаи воқеӣ фароҳам шуд. бо дар назардошти мавқеи хуби ҷуғрофӣ айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Туз дар асоси амалисозии нақшаҳо ба ифтихори ҷашни 30-солагии соҳибистиқлолӣ дар баробари дигар самтҳои муҳим ба рушди инфраструктураи сайёҳӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир гардида аз ҷониби соҳибкорон тарҳҳои муосир татбиқ мешаванд. мақсади насб кардани ҳайкалани ҳайвоноти нодири бизи пармашох ин бештар ҷалб намудани сайёҳон ва ҳифз намудани ҳайвонотҳои нодир. аз ҷумла дар заминаи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҳудуди ҷамоату шаҳраки ноҳия меҳмонхонаҳо ва нуқтаҳои зебои хизматрасонӣ ба сайёҳон бо тарҳу услуби меъмории миллӣ сохта шуда дар онҳо усули хоси меҳмоннавозӣ аз рӯи урфу одати маҳал роҳандозӣ шудаанд. боиси ифтихор аст ки тоҷикистони маҳбуби моро имрӯз дар ҷаҳон ҳамчун кишвари фарҳангдӯст ва соҳибтамаддун мешиносанд. бо ташаббус ва заҳмату талошҳои пешвои муаззами миллатамон таърихи пурғановати тоҷикон аз нав эҳё гардида анъанаҳои миллӣ рӯ ба рушд ниҳодааст. эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ боис гардид ки ёдгориҳои таърихӣ ва ҳунарҳои асили миллӣ аз нав эҳё гардида мавриди таҳқиқ ва омӯзиш гирифтаанд. дар ноҳияи шаҳри Туз 12 адад ёдгориҳои таърихӣ ба қайд гирифта шудааст. аз ҷумла ёдгориҳои таърихии хоҷа Машҳад, хоҷа Дурбод, Тилло Ҳалоҷӣ, хоҷа Сарбоз таърихи бисёр тӯлонӣ дошта барои омӯзиши наслҳои имрӯза хусусияти маънавии бузург дорад. ҳамин гуна бо дар назардошти ҷалби сайёҳон ба мавзеъҳои таърихӣ ва ёдгориҳои бостонӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон аз ҷониби сокинон низ тарҳҳои ҷолиб татбиқ шуда мавзеъҳои зебо ташкил мегарданд.
масалан истироҳатгоҳи навташкили роҳат бо истифода аз имконоти табиӣ дар заминаи хоҷагии деҳқонӣ бунёд шудааст ки дар баробари боздиди меҳмонону сайёҳон аз фаъолияти хоҷагидорӣ имконоти сайёҳӣ ва зебогии табиати маҳал муаррифӣ мешавад. дар заминаи хоҷагии деҳқонии ҷира тавбегӣ дар масоҳати 0-10 гектар замин мо тасмим гирифтем ки нуқтаи қабули сайёҳон ташкил кунем. соли 2019 то 21 соли ҳунарҳои мардумӣ ва сайёҳӣ эълон карда шудааст. боиси ҳамин ҳам мо ҳамин корро тасмим гирифтем ва ба ҷо овардем. ноҳияи Шаҳртӯз ҷойи таърихӣ бисёр зебо дорад. сайёҳон мебиям инҷоҳоро низ дидан мекунанд, мебинанд ва ҳалват мебаранд. ин мавзеи сайёҳӣ дорои унсурҳои миллии меъморӣ ва шаршараҳои табиӣ буда таҷассумкунандаи табиати зебо ва назаррабои Тоҷикистон аст. дар асоси нақша дар шафати ин нуқтаи қабули сайёҳон барои таъминоти эҳтиёҷоти истеҳсолӣ аз маҳсулоти хоҷагии деҳқонӣ истифода мешавад. ноҳияи Шаҳритӯз дорои мавзеъ ва ёдгориҳои зиёди тарихие мебошад ки ҳар яки он аз рӯи услуби бунёд аҳамияти муҳими таърихӣ дошта таҷассумкунандаи таҷрибаи бостонии шаҳрсозӣ ва ҳифзкунандаи фарҳанги бою пурғановат мебошанд. ноҳияи Шаҳртӯз агар ҳама бойтарин аз ёдгориҳои таърихӣ мебошад, ёдгориҳои таърихӣ ҳамаги 12 моба аз онҳо мана яктиш як ёдгории таърихии Хоҷа Машҳад мебошад. диққат ҷалбкунанда мебошанд. Тоҷикистон зиёда 3,5 қариб ёдгориҳои таърихӣ ҳастанд. лекин ёдгории таърихии Шаҳртӯз ҳам аз дар Осияи Миёна ин қадар обрӯи баланд доранд. ин ҳамош ҳамон нишон медиҳад ки ёдгориҳои таърихии ноҳияи Шаҳртӯз бой мебошад. бегар аз мана Хоҷа Машҳад ҳам дигар Хоҷа Дурбозу, Хоҷа Сарбозу, Хоҷа Ғоибу унҷа мерон. ана ёдгориҳои сайёҳони дохилӣ ҳам ҳамавақт амал карда меистанд, ҳастанд ино. умри ин ёдгориҳои таърихӣ ҳамаша қариб ки асрҳои 19 шудаг. ин таърихи худи тоҷикон ки дар ҳамҷа зиндагӣ кардагӣ ҳамона нишон медиҳад. хусусияти асосии ҳама ёдгориҳои таърихӣ асосан барои худи сохти сохтмони онҳо ки намунаи таърихӣ доранд ки мо бидонем ки дар ҳамон давр ҳамин хел устоҳои бузург, ҳамин хел меъморони бузург будааст. маданияти шаҳрсозӣ дар ҳамон давра рушд карда шуда будааст. тамоми ёдгориҳои таърихии ҳудуди ноҳияи Шаҳритӯз аз рӯи услуб ва шакли таърихияш дар воқеъ инъикоскунандаи таҷрибаи кӯҳани шаҳрсозиву дорои фарҳанги баланди меъморӣ доштани мардум аст. дар муддати начандон тӯлонии таърихӣ бахшҳои муҳими хоҷагии халқ дар ноҳияи Шаҳритӯз бо амалӣ кардани барномаҳои мушаххаси давлатӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил шуда симои зоҳирии ноҳияи Шаҳритӯз зебову назаррабо гардидааст. ин ҳама анҷоми кор набуда дар асоси нақшаи пешгирифтаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳритӯз тадбирҳои ободониву созмандагӣ минбаъд низ марҳила ба марҳила амалӣ карда мешаванд.